ҳамдӯрон азиз, мана ин дарахт ниҳоли памела. Ин калонтар дар бозор 40 сум, 45 сум, 50 сум мондагӣ. Ин ду дона бастагӣ ин бисёр мебандад, хонемандам бисёр баст, лекин кам монед агар калон мешавад. Ин пайванд ба гуна пайванда ман кардагӣ. Гузашта як ҷоя карда будем. Ин ҳам баргш як хусусият дора. Мана як ранг як дил порин аввал як чӣ дора, баъд баргш. ҳамин баргш хати ин фарқ мекунад. Ин пайванди дасти ман бошад ака? Даст як ҷоя карда будем. Ҳо шумо баз не ҳамин ниҳол, ана ин ниҳолро. Мана ҳамин қадар нигоҳ кунед чиқа ина дасти мо. Ина нигоҳ кунед чиқа дасти мо. ҳамдӯрон азиз, памела кунед, лекин чӣ гӯям, памела мо дарахташон надорем. Доред дарахташон? Мебиёрем, не надорем. Ман мебиёрам, дар хона надорем, ман мебиёрам. Мана ин памела сабзонет, памелам бисёр ниҳоли қимат аст. 60 сомонӣ ман мебиёрам, худо хоҳад, аз Туркия. Бепул. Дар паноҳи худо боша. 60 сомонӣ арзони. Арзони. Бале акаҷон.